ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. бародарои азиз, дӯстои меҳрубон, ман чӣ хел инсоне ҳастам ки бисёр эҳсосотиам. чӣ хел бигӯм? инака дар ҳамин пушти балнисае камтарак бекор мондаму фейсбук даромадам. ғанизода муҳаммад, хуш ба ҳолат, қанта бизан, падару модарта раҳмат. ман айрӯи дидам, айрӯи хонданам, ман медонам ки и набераи шоир Сафар Муҳаммади Аюбӣ ай. и бачак қандоша бизана. даромадам дар фейсбукшу дар нигоҳ ки чӣ кор кадай. ба ҳамин ҷавонии худаш нигоҳ накарда, ман бовар ки ман хелеро мебинам харсанде мешавам ки қаншона бизананд. ба ҷавонии худаш нигоҳ накарда ҳоҷи Муҳаммад Ҳусайни Кангортира хулётша навистай, тамоми шеъроша навистай. и хеле навистай не, ҳамаро ҷамъ кардаю, ҷамъу гирд кардай дар бо воситаи телефон. инозинема суратоша монисам дидестен. ай Google ҳам метавонӣ бибинӣ, ай Facebook ҳам метавонӣ бибинӣ. мақсад ки медрои ҳам скачат мекунӣ, ҳам маълумоти пуррара. ина ман нафаҳмидам ки ҳоҷи Муҳаммад Ҳусайни Кангорти қулёт дора ё ки мақсад қадар шер дора. ман шинидагӣ ҳастам мақсад ки ҳоҷи Ҳусайни Кангорти вақташ дар фалак мехондай, дар 12 километр садоша мефаҳмидиян, беҳад овози баланд дошта. ёша ман фаҳмида будам, лекин то и дараҷа ба қуввату ба қудрату и шоири мақсад бузург буданша мо нафаҳмидем. бо ина қандошона бизананд. ман ҳамуҷода бохонам ки 30 шоирора ҳамтарӣ кардаги будай. шоирои классику муосири тоҷика 30 шоира гирифта дар ба воситаи телефон метавонӣ ки бидрои бихонӣ ё ки скачат кунӣ. и барои ҷавоно, барои додаро, имино барои фарзандои мо беҳтарин корай, хуби хубай. қандоша бизана. ман аҳсан мегӯям хеле ҷавонода. ин хеле ҷавонода фахрам кунӣ мешава. хуш ба ҳолаш қанча бизана. ҳар як бародари ман, ҳар як ҷавон, ҳар як навобаста чӣ миллат боша, парчами мара мебардора, давлати мара муаррифӣ мекуна, чӣ урус боша, чӣ дига миллат боша, мада ҳамин инсоният боша, одам боша. одам боша ки қадри одама бидона, парчами мара болобардорӣ кунаву давлати мара дар дига давлатҳо муаррифӣ куна. ман хурсанд мешам, беҳад хурсанд мешам. ман ҳаморо ҳамчун бародар қабул мекунам. касе боша набоша, навобаста дар чӣ касбу корай, навобаста дар чӣ касбу корай, қори Қуръонай, ҳофизи намедонам ки ба мисли Фарух Ҳасанов ҳофизӣ мекуна ё ки ба мисли дигарош бокс мезананд. ака ном ба ном намегирем, чӣ коре мекунанд намекунанд, парчами Тоҷикистона ки мебардоранд, и фахри моай дар дига давлат. ака як чира мегум тона, ай ҳамин чизе ки ман камтарак хондаму фаҳмидам ай устодом, мо як миллате ҳастем ки миллати абалқудрате будем ки моро ҳам хеле кадан ба нестӣ овардан. ба нестӣ овардану ай таърих ака гап зазем, ира таърих гувоҳӣ мета. мо нав ака сар баровардестем, мо нав ака сар баровардестем. замини мо 99% замини моро гирифтан, 99% замини мо тоҷикоро гирифтан, моро ба нестӣ овардан. ака мо нав сар баровардестем. иншааллоҳ худованд худаш бузургай, ба ҷое ки ов рафтай ба ов мерава, ҳамихе рафтан бигиранд 10-20 сол пас, иншалло ки мо тоҷико ай тамоми рӯи дунё сар мебарем. аввалаш худо, охираш худо. ай америкам бугӣ сар мебарем, ай москвам бугӣ. хай москва ки иншалло ки акиҷа шӯхӣ мекунам, 10 сол пас отошоно кофтани меян дига тамом. ё ки чӣ хеле боша набоша тоҷико бугӯ. ман ҳамин садавот дарафтам бовар мекунем, дидам ки бачаи урусай Тоҷикистон мегӯм, ҳама урусон ба пеш меган. у маълумае ки урусам боша некем вай уже хуни тоҷики шидига, бача ягон тоҷикай. ин чизоро ман эҳсос кардам, дидам чизеро ки дидам ҳаморо гуфтестам. худованди бузург, мо миллати тоҷика ҳама вақт сар баланд бигардон. поку парвардигоро дар куҷое бошем, обурӯмон бите. поку парвардигоро худованд даст ба дуо мебардорем. ҳама вақт миллати тоҷик сар баланду хонобод боша. ва дар охирон бо як гапи дигаро мегӯм тона. дар хонаи худо аллакай бачаҳои тоҷики худмон бигем ки меҳмонхона доранд, визаи яксола, визаи якмоҳа, ай
аэропорти ҷида қабул кардан, бо тамоми ҷора тамошо дарондан, ҷои китоби Қуръону Макка, Мадина, ҷоҳои таърихие ки мақсад ғори Нуру, мақсад дига ҷоҳо, ҷои таърихӣ ҳамин хонаи худо шуморо тамошо мебаранд. ин рақамошон ҳаста, фақат шумо занг задан ва ма ба боварӣ гуфта метавонам ки ай ҳама ҷода арзона. ин ҳами рақамотро занг бизанед, ай ҳамада арзонтарин анами меғелта шумода, чай Тоҷикистон барен, чай Узбекистон барен, чай Москва барен, ай ҳамада арзонтар. мо анами ҷода, мо тоҷикода ки мо дар Душанбе зиндагӣ мекунем, анамида бидорен ай ҳамада арзона. ҳами Душанбе мешинед мерен, фақат шумо занг бизанед, маслиҳат кунед. ҷомаи ба маслиҳат кӯтоҳ намеояд бародаро. ва як чиз дигара бигӯм бародари азиз, чӣ хеле ки ман ду бор рафтам медонам, бисёр одамода хӯрокҳои уҷа маъқул намешавад, тезай мегӯянд ёки маъқулшон намешавад. метавонед ки ҳамҷа як базака мекушӣ, бирён мекунӣ, веш мешокакта мегирӣ, уҷада чи ҳами саҳри мехезӣ, як бурида гӯшт, як қак нон, оби замзама мезанӣ, меброӣ, ҳамид баромадагиет бо бегаҳӣ медроӣ меҳмонхоната. барои ҳамин ин фикрҳоро ҳам кунед, бо хуби хуб мешавад. хеле рақамошон ҳастай, занг бизанед, маслиҳат кунед, беҳтарин ва арзонтарин барои шумо. худо ёру мададгортон, дар куҷое бошед набошед, мардами ма, миллати ма сарбаланду хонаобод бошед. миллати тоҷик, бозам мегем Тоҷикистон ба пеш. худо нигаҳбон.